салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мо мебошад. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки имо равон кардан метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. яка мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1997, объем мотор 2, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиб мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камтарак хобид, американкаи тоза, сидерни лифт қарор дорад. ин мошин дар ёвон. нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 310000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 09 00 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯшии мо BMW C Series мебошад ки соли бароришаш 2009, объем мотор 2, сӯзиш вориш дизел, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш напанава, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ ва редкадагӣ вапше надорад. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 99000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 681000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 05 25 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сея мошини фурӯшии мо Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1994, объем мотор 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100% ҳама ҷош радное, документ 1 сола, тонировка 1 сола. қарор дорад ин мошин дар иста равшан. нархи мошин 35000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 241000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 90 00 23. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии мо ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2002, объем мотор 1.5, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин аст. мошини фурӯшӣ кагнадаҳай, ҳама ҷӯшсозай, мотор 1.6 простояй, напанавай мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 103000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 94 28 58 87. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии мо Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотор 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 8 моҳ ҳуҷҷат дорад. газ, бензин ардаш кор мекунад. аккумулятор нав, мотор созай. нархи охиршай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 36000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 248000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 96 66 96 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотор 1.8, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. гази евро 4, поли наваратош, ҳама ҷош 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 48000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 330000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 48 56 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии мо Daewoo Tico мебошад ки соли бароришаш 1996, объем мотор 1.1, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин аст. газ, таблетка, техас мотор нав, срочно фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар Зафоробод. нархи мошин 16000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 110000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 29 24 94. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی وز 2115 می باشد که سالی بروریشش 2002 ابیوم موتور 1.7 سوزش ورش بنزین коробка پیدایش مکانیک در اینجا صاحب ماشین است. ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین به کمبودی سودا می شود. سودا در پیشی ماشین قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 9000 سومانی. بر روبل حاضر گردانیم 62000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 906 49 61 61. معلومات بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.